Занҳо ва духтаракҳои аз синни 14 сола боло, барои шумо ман як хушхабари беҳтарин дорам. Ман косметолог ҳастам. Ин кор барои ман дополнительный кор аст, ки дами маме ман дар декрет ҳастам, аммо дар ин компания ман кор фаъолияти хидмат давом додесам. Дар хона нишаста, ҳамроҳи тифлаки навзод шишта, кор фаъолият кардесам. Пас шумо низа метавонед, духтаракҳои азиз. Дар ин ҷо ина звания ҳои ма. Ма ба наваки золотой директор шудам. Ина серебряный директори ма маҳкам ки кардам. На, и ғайри зарплата м бонуси ма ҳай, духтаракҳои азиз, ки болои бо ма ғайри зарплата бо бонус мегирем. Духтарако, шумо низа метавонед бо болои бонусу зарплата материнство бонус метиҳанд, духтаракҳои азиз, ки одамое ки таваллуд мекунанд, баъди таваллуд як сол материнство бонус ба даст мегиранд. Шумо низ метавонед, официальный кор аст, метавонед ба дили пур бидроед. Дар иҷа ягон риск нест, ягон сум спорда нест, дар иҷа хариду фурӯш нест, духтаракҳои азиз, ки шумо бигирену бор бигарден хона ба хона. Дар иҷа фақат як телефон дар кор аст, я интернет. Ҳама иёра мо шуморо меомӯзенем бепул, ройгон ҳамаш. Шумо фақат чӣ кор кардантон дар кора? Хоҳиши кор кардан ки дошта бошед, марҳамат, нависен дар директи ман.